ассалому алайкум бинандагони азиз, айни ҳол шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Марҳамат, навори нави моро тамошо кунед. Обуна шуданро фаромӯш накунед. Лайк монданро дареғ надоред. Хонаи мо имрӯзаи мо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод. 1 сотиқ заминай. Дидар хона. Мисли роҳ, масҷид, мактаб, беморхона, ҳама чи ҳамин тарафда наздикай. И тарафда маршруткаҳоам меояд. Маршруткаҳо аи тарафи повороти Ленинград. Хонаи мо инами хона мебошад. Як сотиқаи ҳамватонони азиз. Бисмиллаҳ. дар хона времянка сохтагиам хе зад ремон кардагӣ нест. Якум хонаш инҷада метонин ягон чи сохта бинем. Хитонбо адим хонаи мо. Як бор дига такрор мекунем ҳамватонони азиз. Хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод. Масҷид, мактаб, маршруткаҳо меоянд, мераванд наздикай. Ду дар хона, 1 сотиқ замин. Масъалаи обша дидан дар пурай. Нархи хона бошад 65 000 сомон бо савдо мешавад. Номерои телефон барои тамос 002 11 13 24. Марҳамат кинед. Номеро барои тамос занг занед, бо пурсон шавед соҳиби хона. خداوند مهربان نگهبانتون.